ассалому алайкум. Анакнун шумо метавонед аудиокитоби моро аз Play Market скачат карда дар телефони худ установка карда забони русиро омӯзед. барои ин ба Play Market медароед ва забони русӣ барои навомӯзон менависед. Программаи мо ҳамин тавр аст. Значоки программа ҳамин тавр аст. ҳатман ҳамин программаро дарёфт карда скачат кунед. ё ки набошад ссилкае ки дар описанӣ ва дар комментарии ҳамин видео шудааст, бо тариқи ҳамон низ дароед. Программа бениҳоят содда сохта шудагӣ аст. Бо кӯмаки ин программа шумо метавонед забони русиро аз нол омӯзед. Албатта китоби чопӣ ба шумо дар кор бошад агар ба ҳамин номерҳо бо тариқи WhatsApp, Telegram нависед. Доставка танҳо дар дохили Россия ҳаст. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси имрӯзаи мо дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси 15-ум. ин дарс бениҳоят дарси лозимӣ барои ҳамаи шахсоне ки забони русиро меомӯзанд. Зеро дар ин дарс мо бо шумо дар забони русӣ ҷумла сохтанро меомӯзем. Яъне ҷумлаҳоро аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ бо кӯмаки луғат, яъне словарҳо тарҷума мекунем. Якум ҷумлае ки мо бо шумо тарҷума мекунем ҳамин аст. Имрӯз обу ҳаво чӣ хел аст? Рафтем. Албатта боз баъзе ҷойҳое ки яъне ҷойҳои грамматикӣ, қоидаҳои грамматикӣ дорад, ман дар гузашти дарс ба шумо фаҳмонда меравам. хуб, имрӯз обу ҳаво чӣ хел аст? Чӣ хел мешавад какая? Ҳозир мефаҳмонам барои чӣ какая яъне омад дар инҷа. Погода, обу ҳаво. Имрӯз, сегодня. Хуб, бинед, барои чӣ какой нею какая шуда омад? Барои он ки погода ин женский род аст ва барои ҳамин ҳам какая погода мешавад. хуб, имрӯз обу ҳаво чӣ хел аст? Какая чӣ хел, погода, обу ҳаво, сегодня, имрӯз. Аст тарҷума намешавад. Ҳамин какая бо маънои чӣ хел астро медиҳад дар ин ҷо. ҳамин сета ибораро якҷоя карда ҷумлаи худро, яъне ҷавоби дурусти худро созед. ман якчанд сония ба шумо вақт медиҳам. Метавонед видеоро стоп карда дар дафтари худ нависед ё ки дар сари худ фикр карда истед. ҳозир ҷавоби дурустро нишон медиҳам. агар хато карда бошед ислоҳ мекунед ва мо ба дигараш мегузарем. рафтем. дурусти шумо ҳамин тавр буд. Имрӯз обу ҳаво чӣ хел аст? Какая сегодня погода? Какая сегодня погода? Имрӯз обу ҳаво чӣ хел буд? Ибораи бениҳоят осон буд ва барои ҳаминам умедворам ки ҳаматон ҷавобро дуруст ёфтед ва мо мегузарем ба дигараш. Ман сахт хунук хӯрдам. Яъне бисёр хунук хӯрдед. Сахт ба инҷа маънои ужасно қатъи меояд. Ужасно умуман тарҷума кунем агар ин бисёр даҳшатнок мешавад. Аммо дар инҷа бо воҳима гап зада истодааст. Ман сахт хунук хӯрдам, яъне бениҳоят хунук хӯрдам ва барои ҳамин ҳам калимаи ужасно ба ҳаминҷа дуруст меояд ва ин дуруст аст. хуб, ман мешавад я ва хунук хӯрдам гӯем агар замёрз. Замёрз. Бинед, калимаи ҳаст, яъне исми холодно, хунук. Мне холодно, например, ман хунук хӯрдам. Лекин мо сахт хунук хӯрдам ёки сахт албатта ях кардед. Мо дар ин ҳолат истифода мебарем глагол замёрзнут, яъне хунук хӯрдан, сахти бад. Дар инҷа замёрз мешавад, яъне замёрз, хунук хӯрдам. хуб, дар ин ҷо низ боз сета ибора якҷоя карда ҷумлаи худро созед. Бас шумо боз якчанд сония вақт рафтем.
خب بهترین امیدوارم باز شما جواب رو درست یافتید. من سخت خنک خوردم. Я ужасно замерз. Я ужасно замерз. من سخت خنک خوردم. شخصانی که جواب رو درست یافتن تبریک میکنم. و ما میگذاریم به دیگرش. باران سخت وزیده ایستاده است. وزیده این باریده ایستاده است. یعنی با ادبی توجیکی میشود وزیده ایستاده است. اما ما هیچ وقت اینو استفاده نمیبریم و ما میگویم همه وقت باریده ایستاده است. خواستم با خیلی که هست در کتاب همه خیلی استفاده برم در درس. اما امیدوارم به همه فهم است. خب باران میشود داشت. باران داشت. خب سخت البته сильный سخت و باریده یا که وزیده ایستاده است میشود ایدیот. ببینید глагол ایدیот یا که глагол идти бахшис ایدیот не глагол идти در اینجا شکلی البته در زمانها تغییر یافتنش глагол идти маънои рафтан یعنی شخص با پیاده رفتن رو نیز میدهد و باریدن رو نیز میدهد. یعنی ایدیот снег ایدیот дождь باران باریده ایستاده است و البته برف باریده ایستاده است همین طور. خب باز در اینجا نیز همگی سه تا عباره якҷоя карда ҷумлаи худро созед. қисмҳои грамматикашро ман имкон қадар тест фаҳмонда истодам то ки дарсумон слишком зиёд кашол шуда наравад. хуб рафтем. хуб беҳтарин борони сахт вазида ёки борида истодааст. идёт сильный дождь. идёт сильный дождь. борони сахт борида истодааст. хуб боз умедворам ҳама дарсро дуруст фаҳмида истодааст. мо дар инҷа боз такрор мекунам аз забони тоҷикӣ бо кӯмаки луғатҳо ба забони русӣ тарҷума карда истодем. бениҳоят бо диққат тамошо кунед. ин дар забони русӣ дар ҳаёти худ ҷумла сохта гап задани шумо ба бениҳоят кӯмаки калон мерасонад. ва мо давом медиҳем. лутфан китобҳои суратдори кӯдаконаро нишон диҳед. ибораи салакак душвор лекин шахсоне ки бо диққат гӯш мекунанд моро албатта барои онҳо осон аст. бо диққат ба чизҳое ки ман нишон медиҳам ва мегӯям нигоҳ кунед ва гӯш кунед. лутфан китобҳои суратдори кӯдаконаро нишон диҳед. хоб лутфан мешавад пажалуйста. суратдори мешавад с картинками дар инҷа албатта предлог омада истод с. хоб нишон диҳед покажите нишон диҳед. кӯдакона мешавад детский ва китобҳо мешавад книги китобҳо книги. пожалуйста лутфан покажите нишон диҳед с картинками суратдори китобҳо книги детский кӯдакона. ҳамин қадар яъне 5 та ибораро якҷоя карда ҷумла созед. албатта бо диққат бинед ва бо диққат ҷобаҷо гузоред. ибораи бениҳоят осон аст. рафтем. خب بهترین
лутфан китобҳои суратдори кӯдаконаро нишон диҳед. Ҷавоби дуруст. Покажите, пожалуйста, детские книги с картинками. Покажите, пожалуйста, детские книги с картинками. хуб, албатта шахсоне ки ҷавобро нодуруст ёфтанд ё ки ибораҳоро нодуруст ҷобаҷо карданд, албатта зиқ нашавед, ин ибора сала как душвор барои баъзе уровенҳои забони русӣ. албатта дарсҳои моро бо диққат тамошо карда равед, иншаалло дар дарсҳои дигар ё ки дар ибораҳои дигар иншаалло дуруст меёбед ва мо давом медиҳем. барои чӣ корро тамом накардӣ? барои чӣ корро тамом накардӣ? барои чӣ, почему? корро умуман работа, ин кор мешавад, работа, кор, ва корро гӯем агар работу мешавад, работы, не работу. хоб, тамом накардӣ, не закончил, не закончил. агар духтар бошад, агар не закончила, яъне окончание а женский родро мемонед ва мешавад барои духтар не закончила, не закончила. агар шумо множественное число, яъне барои шахсони бисёр гуфтанӣ бошед, агар не закончили и окончание мемонед ва мешавад барои шахсони бисёр. хуб, боз дар ин ҷа ҳамаги сета ибора якҷоя карда ҷумларо созед. ба шумо якчанд сония вақт. хуб, беҳтарин, беҳтарин. Почему не закончил работу? Почему не закончил работу? барои чӣ корро тамом накардӣ? Почему не закончил работу? хуб, фаҳмо ва дуруст ёфта бошед. беҳтарин. мо албатта давом медиҳем. дар ин ҷо китобҳо бо забони хориҷӣ аст. аҳамият диҳед. дар ин ҷа савол аст, яъне пурсида истааст ки нишон дода дар ин ҷа китобҳо бо забони хориҷӣ аст. барои чӣ инро ман ба шумо гуфта истодам? аз ибораи, яъне аз тарҷумааш ҳозир мефаҳмед. здесь мешавад дар ин ҷо. хоб, хориҷӣ мешавад иностранный, албатта мо ба падеш табдил медиҳем ва мешавад иностранных. китобҳо мешавад книги. забони ёки забонҳо албатта бо забони хориҷӣ аст, бо шакли ҷамъ омада истодааст. языках инҷо низ ба падеш табдил ёфт ва мешавад бо, дар ин ҷо бахшиш ба навистагим намешавад. хуб, дар ин ҷо низ 5та ибора ва шумо бояд якҷоя карда ҷумлаи худро созед. рафтем. хуб, беҳтарин. дар ин ҷо китобҳо бо забони хориҷӣ аст. здесь книги на иностранных языках. пурсида истодааст ки дар ин ҷо китобҳо бо забони хориҷӣ аст. здесь книги на иностранных языках. умедворам ки дуруст фаҳмидед. хуб, беҳтарин ва мо боз мегузарем ба дигараш. бахшиш мумкин аст савол диҳам. бахшиш мешавад извините. диҳам задад, додан. можно мумкин. вопрос савол. аст бо ҳамин можно бо маънои мумкин аст меояд. хуб, 4та ибора якҷоя карда ҷумла месозем.
хуб, беҳтарин. Бахшиш мумкин аст савол диҳам. Извините, можно задать вопрос? Извините, можно задать вопрос? Бахшиш мумкин аст савол диҳам. беҳтарин шахсоне ки ёфтан дуруст тарҷума карданд, табрик мекунам шахсоне ки албатта баъзе хатоги ба роҳ доданд. ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки забони русиро боз ҳам омӯзед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо дарси 15-уми моҳ ба охир мерасад. ба ҳамаи шумо барори кор, барори омӯзиши забони русӣ ва саломатӣ мехоҳам. ман бо шумо Лутфулло Элмуродов будам. хайр.